الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бародарони хеле азизу гиромӣ, қаблан аз Аллоҳи бисёр меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки ба ҳамаи мақсудҳову ба ҳама ниятҳои нектон шуморо Аллоҳи меҳрубон бирасонад. Баъдан, бародарони азиз, дар як дақиқаҳои наздике ман барои шумо қиссаи як мардеро, ки сарвати зиёд ҷамъ кард, вале оқибат ҳоли ӯ чӣ шуд, ба шумо суҳбат мекунам. Ва ин суҳбатро, бародарони азиз, аз китоби Илоҳиномаи шайх Фаридиддини Муҳаммад Аттори Найшопурӣ, ки дар китобаш барои мо шумо ин қиссаро меорад, ман ба шумо ҳикоя мекунам. Қаблан, бародарони азиз ва гиромӣ, ҷаноби ҳазрати Мавлавӣ Румӣ мефармуд: аз лиқои ҳар касе чизе харид ва аз қарини ҳар қирон чизе барӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, ин азизи Худо, яъне аз ҳамнишинӣ ва аз наздик шудан бо касе ҳатман чизеро инсон ба худаш мебарад. Яъне мақсади ҳазрати Мавлавиам ин наздик шудани шумо ё муҳаббат доштани шумо ё гӯш кардани шумо барои шумо бисёр хайре ва бисёр некие меорад. Аллоҳи меҳрубон боз ҳам майлҳои шуморо ва хоҳишҳои шуморо ба сӯи шунидани панду насиҳат зиёд бигардонад. Меоем, бародарони азиз, ба сари ин қиссае, ки дар китоби ин бузургвор барои мо шумо қисса карданд. Аз Аллоҳи меҳрубон умедам ҳамин аст, ки баъди гӯш кардани ин ҳар кадоми мо метавонем, ки дар ин ҳаёти худмон як хулосаи даркориро барорем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳарисе дар миёни ранҷу тимор, басе ҷон канду даркӯшид бисёр. Ба рӯзу шаб зиёдат буд кораш, ки то динор шуд 300 ҳазораш. Ман чор мисра, чор мисра мехонам ва маъно мекунам. Ҳазрати Аттори Найшопурӣ гуфт, ки як инсони бисёр ҳарис буд. Ҳарис, бародарони азиз, яъне бисёр дар талаби дунё буд, бисёри бисёр, яъне гӯем, ҳамаи ҳастиша барои дунё бахшида буд. Ҳарисе дар миёни ранҷу тимор, басе ҷон канду даркӯшид бисёр. Бисёри бисёр ранҷҳое кашид, бисёр азиятҳое кашид, бисёр сафарҳои зиёде кард. Ба хотири чӣ? Ки то динор шуд 300 ҳазораш. Ба рӯзу шаб зиёдат буд кораш, ки то динор шуд 300 ҳазораш. Шояд, бародарои азиз, роҳати шабам тарк кард. Рӯзам дар ҳаракат, шабам дар ҳаракат. Шояд умрш ба 60, ба 70 омад ва як замоне ин маблағҳоша ҷамъоварӣ кард, ки 300 ҳазор динор шудааст. Бародарони азиз ва гиромӣ, дар ченак, дар вазн як динор 425 грамм тиллоҳе, вале як дирам, ки аслан дирам инҳо аз пули нуқрагиай, динор ки шуд, пули тиллогӣ мешавад, як дирам бошад. 3,12 грамм. Яъне ин ҳарис, ин дунёталаб 300 000 динор ҷамъ кард. 300 000 диноруш, бародарони азиз, ман дар гӯем телефон зарбу ҷамъ кардум, 1 тоннаву 275 кило тилло ҷамъ кард. Яъне он 300 000 диноруш ба 4,25 агар зарб кунем, 1 тоннаву 275 кило тилло ҷамъ кард. Чор мисраи дуюм: фузун аз 100 000-аш буд амлок, фузун аз 100 000-аш нақд дар хок, фузун аз 100 000-и дигараш буд, ки он бар мардумони кишвараш буд. Ҳазрати Аттори Найшопурӣ ин 300 000-ра тақсим кард. Гуфт, сесад аз ин 300 000, гуфт, 100 000-аш амлок буд. Амлокаш, бародарони азиз, ба маънои гӯем агар истилоҳҳои имрӯзае ки бачаҳо истифода мебаранд, недвижимость, яъне мисли хонаҳо мехаранд, мепартоянд, ягон ҳавлиҳо мехаранд, мепартоянд, як чизакҳоеро мегирану мисол захира мекунанд, дар пуштшон мемонанд, меистад барои як рӯзшона. Мегӯяд, 100 000 динорша дар ҳамин сарф кард. Фузун аз 100 000-аш буд амлок, фузун аз 100 000-аш нақд дар хок. Нақд дар хокаш, 100 000 дигараш нақда дар дастакаш, бигем, дар миёнаш бастагӣ. Фузун аз 100 000-и дигараш буд, ки он бар мардумони кишвараш буд. 100 000-и дигараш дар дасти мардум тақсим шудагӣ. Мардум, мақсад, ин моли ира гардиш медодану ай фоидааш бар ин мардаки ҳарис, ба ин мардаки дунёталаб оварда ҳақ медоданд. Чор мисраи дигар: чу моли хеш аз ҳад беш медид, сарои хешу мулки хеш медид, ба дил гуфто, ки биншину ҳама сол бихӯр хуш, то аз ин пас чун шавад ҳол. Мега, вақте ки ҳисоб кард, ки 300 000 динор ҷамъ кардааст, ин хеле маблағи калон буд. Баъд мегӯяд, ба дил гуфто, ки биншину ҳама сол бихӯр хуш, то аз ин пас чун шавад ҳол. Баъд гуфт, аку хеле маблағи калон ҷамъ кардум, қисмати мардум аз ман қарздор, як қисми пулум дар пуштум боз пасандоз, хулас, 100 000-и дигараш бо нақда дар дастум. Хулас, дигар ҳолатша ки хуб медид, вақтша бисёр чоқ ки медид, баъд гуфт, ки аку дигар мешинему аз ин рӯз баъд, гуфт, роҳати аку маблағову роҳати он ҷонбозиҳое ки пештар карда будам, аку роҳатша, гуфт, мегирам. Гуфт, чу дар дил кард ин андеша ногоҳ, даромад зуд Азроили ҷонхоҳ. Чу Азроилро наздик дид ӯ, ҷаҳон дар чашми худ торик дид ӯ. Ин мардак, ба гуфти тоҷикои мо, бародаро, ба дилаш тавлак зада гуфт, аку иқа маблағе ки ман дар дастам дорум, ҳоли шояд бисёри одамо, бародаро, ин гумонҳоро дошта бошанд. Ин хел гумонҳо ҳаст, ки вақте одам соҳиби маблағ мешавад, бисёр фикрҳои беҷо, бисёр фикрҳои нодурусте дар зеҳнаш ҷамъ мешавад. Инам ҳамчунон фикре кард, ки аку, мақсад, 300 000-а дигар ба ёдаш мурданам намезад, аку минбача, мақсад, ман роҳат карда мегардам. Вақте ҳамин андешаро ки дар дил кард, чу дар дил кард ин андеша ногоҳ, даромад зуд Азроили ҷонхоҳ. Чу Азроилро наздик дид ӯ, ҷаҳон дар чашми худ торик дид ӯ. Вақте Азроил ки даромад, ин мардак, гӯем, аку креслоша баланд задагӣ буд, аку мунтазири ҳамяе, ки аку моҳи аввалай фоидаҳо омадан мегираву маблағи ман зиёд шидан мегираву, мақсад, то чанде мо ҳам бо дағдағаву дабдабама давом додан мегирам. Ин замон буд, мега, як нафаре даромад, гуфт: «Кӣ ту?» Гуфт: «Ман Азроилам». Мега, замоне ки номи Азроила шунид, чу Азроилро наздик дид ӯ, ҷаҳон дар чашми ӯ торик дид. Вақте Азроила ки наздик дид, вақте гуфт: «Ман Азроилам», ин мард, мега, ай ҷош баланд шид, бисёр ғам фарош гирифт. Ҷаҳон дигар дар чашмаш торик митофт. Ӯ андешаҳое ки пештар карда буд, ки аку дигар минбаъд мақсад роҳат карда мегардум, на дигар дар фикри ӯ ягон бандагию на мурдану, мега ҳамаи инҳо айзенаш дур шид вақте Азроила дид. Баъд аз он бо Азроил аку чӣ маслиҳат карданд? Магар медод ҳам 300 ҳазоре, ки то муҳлат диҳад як рӯз боре. Ба зорӣ гуфт бисёру шунид ӯ, набудаш муҳл мақсуде надид ӯ. Ба тарафи Азроил гашту гуфт: Азроил, ман дар давоми ҳамин 60-70 сол 300 ҳазор динор ҷамъ кардам. Оли то ҳол ягон фоидаву ягон лаззатша дидагӣ нестам. Фақат ранҷҳош, мушкилотҳои ҳамун бар ман расидагӣ асту халос. Аку фоидаош аз ҳамин моҳи пеш буд. Чӣ хуб мешавад? Биё ҳамин 300 ҳазоре ки ман ҷамъ кардум дар тӯли ҳамин 60-70 сол ҳамаша бигиру мара як рӯзак муҳлат бите. Бин, ба зорӣ гуфт бисёр бисёру шунид ӯ, набудаш муҳл мақсуде надид ӯ. Гуфт ки не, гуфт фармон ҳамине ки бояд ман ҷони тура бигирам, барои ту дигар фурсати якрӯза нест. Хоб, дар давомаш мебинем. Ба охир гуфт мехоҳам амонӣ, ки то як ҳарф бинависам замонӣ. Амонаш дод чандоне ки як ҳарф навишт аз хуни чашми худ ба шангаф. Баъд гуфт фаҳмидум, халас инсон вақте дар як ҳолати ногувор мезана, бародарони азиз, вақте одам ай асп поён мешава ва пиёда мешава, вақте инсон ай ҳолати тандурустӣ бемор мешава, вақте аз озодӣ маҳрум мешава ва зиндонӣ мешава, вақте ки муқим буд ғариб мешава дар гӯем мулкҳои дигар, баъд ҳамунҷа гӯем ки баъд ба сар мезана. Баъд ҳаминҷа шояд ҳамун фикрҳои бисёр соф, мақсадҳои бисёр нек дигар дар пеши назараш биёяд. Ӯ фикрҳое ки пештар буд ҳамаи онҳо баъд аз зеҳнаш дур мешавад. Зеро аз вақтш мегуфтанд ки ҳар як мастӣ бо худаш пастӣ дорад. Баъд аз он гуфт не, гуфт барои мо, гуфт ин маблағи ту 300 ҳазор аст, 500 ҳазор аст, ҳеҷ арзише надорад. Гуфт муҳлат нест, фармон аз боло ҳаст ки ман ҷони тура гирам. Гуфт Азроил, хами як лаҳзаҳаке, як лаҳзаҳак, ака рӯзаш тамом. Бародаро бибинед, 300 ҳазора бар як рӯз иваз намекунанд. Гуфт хай як лаҳзаҳак, шояд ягон як 5 дақиқа ман як ҳарфай, як гуфтанӣ дорам. Ҳамин гуфтанӣ ман ба гӯши дигаро ки мисли ман дар дунё бисёрай, ҳамин ҳарфи маро гӯш кунанд, шояд ки баъди гӯш кардан ҳамон нафарҳо ҳам ба худ биёянд, мисли ман мисол то Азроил мулоқот кардана шояд онҳо ба худ биёянд. Биё ҳамин маслиҳата ман тиём. Азбаски фармон андаке ки буд, иҷозатш дод Азроил, иҷозатш дод ки бугӯ ҳарфта, чӣ ҳарф дорӣ, чӣ гуфтанӣ дорӣ, яъне сухани охиронта бугӯ. Бародарои азиз, бисёр як ҷои ғамангезай. Одам вақте меҳнат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ, вақте як мегӯяд ки як лаҳзаак роҳат кунам ки марг ба сироғат меояд. Чел ҳолати хеле ғамангезай, не? Баъд дар давомаш чӣ гуфт? Ака ҳарфаш чи аст? Маслиҳат барои мо чӣ метаб? Ки ҳон эй халқ умру рӯзгоре, ки медодам баҳо 300 ҳазоре, ки то як соате тонам харидан, набудам ҳеҷ мақсуд аз чахидан. Э мардум, дидин ки ман 300 ҳазора додестам, як рӯз гуфтум муҳлатум надод, як соатам гуфтум муҳлатум надод. 300 ҳазор як тонаву 275 кило тиллора бар як соат иваз намекунад. Пас гуфт диден, гуфт шуниден, маслиҳати моро диден, гуфт қабул нашид. Дар давомаш чӣ мо мегӯяд? Чунин умре шумо гар метавонед, наку доред ва қадри он бидонед. Касе гар дар чунин умре зиён кард, дар он олам тадорук чун тавон кард. Баъд ҳазрат ахир омад, ин мардаки ҳарис, ин мардаки дунёҷӯю дунёталаб омад барои мо як маслиҳате. Ҳарфи охирша гуфт: чунин умре шумо гар метавонед, наку дореду қадри он бидонед. Касе гар дар чунин умре зиён кард, дар он олам тадорук чун тавон кард. Гуфт: ҳамин умре ки ман дидум, ҳаминам шумо дидаистед, лекин маслиҳати ман бар шумо ҳамин аст, ки мисли ман умр нагзаронед, бинед, мисли ман рӯзгузаронӣ накунед, мисли ман тамоми ҳаститонро барои дунётон набахшед, балки дар баробари оне ки шуморо Аллоҳи меҳрубон аз мол бархурдор кард, дар баробараш ҳам ибодати Аллоҳро бикун ва ҳам аз маблағҳои додагӣ боз дар роҳҳои фармудаи Аллоҳ ҳам сарф кун. Зеро ина ман омад лаҳзае ки мехостум роҳати ин маблағҳома бубинам, лекин чӣ кор кунам ки марг ба суроғам омадааст. Касе агар дар чунин умре зиён кард, дар он олам тадорук чун тавон кард. Касе агар ранги ман умргузаронӣ кунад, ҳатман ва ҳатман зиёни ира ҳам дар дунё мебинӣ, ҳам дар охират. Ин буд, бародарони азиз, қиссае ки ман хостам ба самъи шумо расонам. Аз Худо умед аст, ки бародароне ки ҳамеша мол меган, мол меган, мол меган, дигар чизе дар зеҳншон нест, аз ин қисса шояд ки шумо ибрат гиред. Зеро паямбармон як ишорае дорад, як ҳадисе дорад: яқулу ибну одам, фарзанди одам чӣ мега? Мега: моли, моли, моли. Фақат фарзанди одам моли ман, моли ман, моли ман мегӯяд. Ва ҳал лака мин молик. Баъд паямбари нозанин гуфт: ай умматои ман, оё барои шумо тақдири молтона бугӯм, оқибати молтона бугӯм? Илла мо акалта фаафнайта, ав лабиста фааблайта, ав тасаддақта фаафнайта. Гуфт: ҳар гоҳе ки мол ҳамине, гуфт, чизе хурдӣ, ҳал шид, бин, нобуд шид, ба як наҷосат табдил ёфт, чизе пӯшидӣ, кӯҳна шид, ва чизе аз молу додӣ, ай дастат рафт. Ҳамине, гуфт, тақдири мол. Зин лиҳоз, бародарони азиз ва гиромӣ, набошед аз зумраи инсонҳое ки моли дунё шуморо фиреб диҳад. То ин бандаи Худо ҳам қиссаро овард, ки то барои ҳамаи моҳо дарсе шаваду мо ба моле ки Аллоҳ додааст бояд чӣ гуна муомила дошта бошем. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо умри дароз тиҳад, имони комил тиҳад. Ва иншоаллоҳ мақсадмон ҳамин буд, ки то бародарои азиз аз ин қисса мо шумо ибрате бигирем. Ва инҷа аз ман хоҳиши бисёр кардан, Худо хоҳад, ман як савол ҷавоби дига фардо дорум. Баъдан иншоаллоҳ аз ман бисёр хоҳиш карданд, ки бародари азиз Ҳоҷи Бобо, дар бораи ҳамин Аллоҳра маконша шумо суҳбат кунед, зеро мардум аз забони ҳар ки ҳар чӣ мешунаванд, лекин ақидаи аҳли суннат оё дар нисбати Аллоҳи меҳрубон макон дорад ё надорад, чӣ аст? Иншоалло ман, Худо хоҳад, далелҳои зиёде ҷамъ кардам, ҳадисҳои зиёде аз паямбари гиромӣ дар ин боб собит аст, барои шумо гуфта иншоалло мегзарам, ки Аллоҳи меҳрубон оё макон дорад ё надорад. Оё ҳамон нафарҳое ки мегӯянд Худо макон дорад, оё ақидаи оно аҳли суннат аст ё ақидаи яҳуд аст? Иншоалло аз ин баромаде ки ман барои шумо мекунам, ишораҳое ки ба шумо мекунам, шумо иншоалло хоҳад донист, ки Аллоҳи меҳрубон оё макон дорад ё на. Агарчанде ки, бародарони азиз, ин як мавзӯи бисёр баҳсбарангез аст, агарчанде ки дар ҳамин гӯем барои аксари мову шумо донистани ҳамин зарурат ҳам надорад, вале майлаш барои оне ки шумо қонеъ шавен ва шумо донен, Худо хоҳад, ман барои шумо як суҳбате дар ин боб гуфта мегзарам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.